ҳамаги чанд рӯз пеш майдони Гранд Пале дар яке аз маконҳои таърихии шаҳри Париж ки беш аз 130 сол пеш барои баргузории намоишгоҳҳои бузурги байналмилалӣ сохта шуда буд, мизбони рақобатҳои шамшербозӣ дар бозиҳои олимпии тобистонаи Париж 2024 маҳсуб мешуд. аммо ҳамакнун майдони набарди он аз майдони шамшербозӣ ки то 4 ҷуфт дар он нерӯсанҷӣ мекарданд ба майдони нерӯсанҷиҳои таеквондо табдил шудааст. риштаи варзишие ки дар он бонуи тоҷик Мунира Абдусаломова вориди майдони рақобат хоҳад шуд. дар ин майдон ҳамакнун нерӯсанҷиҳои таеквондо оғоз шуда чандин нафар соҳиби медал гардиданд. аммо Мунираи тоҷик рӯзи 10 август якумин нерӯсанҷиашро дар ин толор ва умуман дар бозиҳои олимпии тобистона баргузор хоҳад кард. ҳангоми сабти ин гузориш Мунира Абдусаломова бо ҳамроҳи мураббии худ аз Корея дар ҳоли баргузории тамрин дар толори мусобиқа буданд ки ба ҷуз табибон ва худи варзишгарону мураббиёнашон ҳеҷ нафари дигар аз ҷумла хабарнигорон иҷозаи вуруд ба макони тамринҳоро надоранд. бо ин ки Мунира Абдусаломова фурсати каме дошт, аммо розӣ шуд ба баъзе саволҳо посух гӯяд. ман аллакай рақибамро медонам, аз амин давлати Франсия мебошад. ба ман фарқе надорад. бисёриҳо мегӯянд ки он дар Олимпиадаи Токио 2020 он сазовори ҷои сеюм шудааст, медали биринҷӣ ба даст овардааст. лекин барои ман фарқе надорад ки он чӣ медал дорад ё ки надорад. дар Китой ҳам ман барои роҳхат гирифтан дар он ҷо бо ҳарифи қазоқ ҳам мубориза бурдам. он ҷо ҳам мухлисон хеле зиёд буданд. аллакай барои ман фарқе набуд. ман танҳо мураббиамро гӯш кардаму кори худамро кардам. зимнан пас аз мусоҳиба Мунира Абдусаломова роҳнамоӣ ва машваратҳои қаҳрамони олимпӣ Дилшод Назаровро дарёфт кард ки умедворем дар муқобили варзишгарбонуи кишвари мизбон ин роҳнамоиҳо барои варзишгарбонуи тоҷик судманд ва роҳкушо хоҳанд буд.